Се девона дар девонахона хоб будастанд муддати чанд сари сол. Баъди се кас маслиҳат мекунад, ки мега биё ай девонахона побег мекунем. Мебирем, мега зиндагиро оғоз мекунем, зан мегирем, фарзанддор мешавем, мо одамем ку, мега биё маслиҳат мекунем, мегирезем. Баъд девонаш мега ки муддати 30 сари сол шуд ман девонахона дам, ма гуфти побега роҳбарӣ мекунам. Мега чӣ бояд кард? Баъди шеф мега ки як тир меред рӯзона мебинед ки ҳамин деволи ҳамин девонахона агар паст боша ба болош мепарем, агар девор баланд бошад тай деворам мекунем, сурохӣ мекунем, ба дарун сурохӣ мегирезем. Бегаи як тиша роҳӣ мекунам, мега бира бибин. Баъд девона мерам муддат 1 соат 2 соат дер мекунам, баъд меяд тарафи шеф мега ки шеф, ҳай девонахона хона гирехта намешава. Мега чӣ ба? Мега охи девонахона девор надора. Ай рафсаи зомагим, ай Тоҷикистон, шаҳри Душанбе. Тоҷикистони мо аз шаҳри шуморо ҳазорон бор хушрӯтар. Мо ҷои таърихӣ бисёр дорем, шумо ҳичи надорем. Звёздочкаро дар замин мезанем, мо звёздочкаро дар ҳаво мебинем. Ҳазор раҳмати калон, хуш омадем. Бием бо ватанаи мо. О, Усмон, чо кардӣ, бира? О, Юсуфҷон, чӣ хел браза, ҳаматен, чӣ коро хубай. Созӣ, ҳама ништяк. Чо кардеси дар иҷо? Ҳичи, ам пеши сомонӣ очай гилира қапидам, чӣ хел ай духтаракои современный меган. Современный, тоҷикский. Современный. Оя рагиш урус буда, қатиш урус, урусиш пари дорам. Ништяк, Хел ай чёткий бад. Шикр, чанд сол шид надидам та, Манам браза. як қиёмат чиз надидам. Слышь, очай гили, ты иди, я идиот. Урусӣ буд озай, брата. Метонам, а? Ништяк, Ёд гап гирифтест, ама? чиста. Чёткий Бе қатъан акцент. практика Бе гузарондиста. акцент гап задӣ, брата. Ҳама сатаи дига. 100%, Биё брат. бишинем, Гап брата. нест, мебинем. Давай, Гап нест. Так больше страдать. Эх, Сабинҷон, э Сабинҷон, чем ами не могу без тебя страдаю кадана, барай сатр кни, риш фаш монӣ намешава. Мо ягон бор тасаввур кардагием, ки Сабинҷон сатр дораву риш фаш дора. Ҳоло мебинем. In year 6, looking at magazines, and I could not find anyone that I could be like, yeah, that looks like me. Тасаввур кунед, ки Сабинҷон ай ошиқас ҷудо шудагӣ, дар ҳолати пиён мастӣ дар ресторан мерақсад. Номи рақс мори мурда дар кутал. Акнун ин ҳолатша дидем. Ана тасаввур кунед, ки Сабинҷон дар хонааш пулашро чӣ хел ҳисоб мекунад. Яки ӯ дузи сахт ай. Аму сағира? О, аму сағира. Не, амаки, кадом дыз ай хонаш медиза, кадом дыз сепичкаву гӯшпори зани модари хоҳарша медиза. И хеле темои стрёмный қати дыза олуда наке, айб мешава, амаки. Баъзеша мебинам, мефаҳмам, кафелои туалетшона дизидай, бурдай, фурӯхтай. Марги ҷавонӣ те, марги ҷавонӣ. Ай дызи ҳаром кишиди, ба ай хонаи худ медизи. Ай Вай дыз нест охи, амаки, темои стрёмный дызи хеле темои стрёмный намекуна, амаки. Мурдай вай. Салом алейкум. Дар Тоҷикистон пайдо шуда якта бача ба номи Шайх. Ай пишти як Фирӯза Ҳафизова гап мезанад. Ам хатиррасавӣ кам қашлуха дар Тоҷикистон як бор гап назадеку, ол ёфт як сарояндара. И чӣ гап Брат, брат, мекунеш? як лаҳза, ҳамун шайх ба худам бигӣ, ҳамун суҳбаи сар дава, дар вақта тоҷик бигӣ, ин ахили хта чун чӣ карай ба худо қасам, и чӣ гап хабара, и чӣ ай бо мусар нашава, ҳамин ответи иш ба ю шара, ин зана гап мезана, ту мегири ответиш мети, ба худо мардака ба мардак кор боша, занака ба зана накаш наёр, ҳамун занакои бечораро дуруни ҳамин интернет хта билад намедонам чун чӣ карай ба Ҳар кас, брат, ризқ ризқша Аллоҳ мета. Ҳар кас ба ҳар раҳ меова. Агар ҳамун занак сароянда набошад, як кусок хлеби шах наметивайда. Наметия, не, не, Вай фарзанд дора. Та мавзубилоли ҷавонемо. Оли фарзанддор ша ҳаёта мефаҳми, ба любой раҳ мерай, валлаҳи. Удалить ки брат, ами хитбра ина ки хеле кор бурта ба худо. Бош саломат. Мо ҳамчу по-братски. Шавҳар дорен? Не, ман шавҳар надорам. Ман худам шавҳарам. Чӣ мекунам шавҳара? Она шао бурд ку и шумо шавҳар будехтон трансен чи ҳами я духтарак ресторан ба ресторан шу кофтеста ҳавая намегире. Бениҳоят хушрӯен, ай ҳама хушрӯтарин леди дар Душанбе. Дурӯғара ака гуфтестаму хаямудам. Раҳмат, ташаккур. Ба шавҳар баромаданӣ несте дига? Ягон мардаки ба инсоф, ягон мардаки хуб пайдо шавад, дунёда шавҳар кардан хубай. Леки к сожалению, апай Фирӯза лоху лашара хе мардаки қилам кам шида рафтаги, ҳамаш зан дора, ҳама ҳами духтаро соҳибӣ кардагиан, лашарам намондагия қил пул. Магарам ки тоқат кунӣ ягон қил ёфт шава, баъд ҳами шуморо бигирад агани. Салом алейкум. Во алейкум. Чо кардӣ далер? Сози хубӣ? Меша, шукр, чо кардӣ? Ту чӣ ҳол дорӣ? Ҳеч инҷа шитаем пайда кардам. Во, шумо даи дема шуморо кофтестам. Ҷавони рафт, ҷавони рафт, эй сабзи дилам дард намриданҷо барбор проблема. Дилам дард дилай барай. Ҷавони сари кафтаро дар қавр ёра қапида ҳамаша қурбонӣ карданд дар кор. Ҳамара ридан, ҷазир кардан, запарот кардан. Амаки как раз имоҳа квартира пулишон надодагӣ нестанд, дафшон мекунем имрӯз ба пага кадестам. Аз та дил дилакино, худ ҷон ту дар гилакино. Аз та дил дилкином, худ ҷон ту дар гилкином. وصف الصاص قطع بیان ترمز خدر گیلکنم از تا دل دل کنم خجان تا دل دل کنم گل تاونامد خکود اکیات کنم از تا دل دل کنم خجان تا دل دل کنم خودمند زره زنجم خوب باد کنم از تا دل دل کنم خجان تا دل دل کنم از تا دل دل کنم خجان تا دل دل کنم وسخ الصاص قطع بیان ترمز خدر گیل کنم.